ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастии барномаи тилотии наведро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳисоботи раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзодаро доир ба бартарафсозии оқибатҳои офатҳои табиӣ дар шаҳри Кӯлоб, ноҳияҳои Вахш ва Абдурахмони Ҷомӣ шуниданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш доданд, ки барои ҳарчи зудтар барқарор кардани иншооти аз офат зарардида суръати корҳоро тезонанд. Зимни суҳбати телефонӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин ба раиси вилояти Хатлон ҷиҳати ҷамъоварӣ ва захираи кофии хушроки дурушти чорво, ҷамъоварии беталафи ғалладонагиҳо, афзоиши ҳаҷми содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз қабили мевагӣ, сабзавот ва полизиҳо ба хориҷи мамлакат ва суръатбахшии кишти такрорӣ супоришҳо доданд. Дастурҳои дигар вобаста ба иҷрои корҳои ободонӣ, созандагӣ ва таъмини нақшаи чорабиниҳо баҳри истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дода шуд. Зимни суҳбати телефонӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раиси ноҳияи 5 вилояти Хатлон доир ба андешидани чораҳои таъхирнопазири пешгирикунандаи мубориза бар зидди ҳашароти зараррасон, махсусан малах дар ҳудуди ноҳия, ҷамъоварии хушроки дурушти чорво, таъмини нақшаи кишти такрорӣ, инчунин вусъати корҳои ободонӣ ба ифтихори таҷлили арзандаи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ супоришҳо доданд. Ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин раисони ноҳияҳои Рашт, Тоҷикобод, Нуробод, Лахш, Сангвор, Файзобод, Масчоҳи Кӯҳӣ, Деваштич ва шаҳри Панҷакент доир ба рафти кишти картошка ва иҷроиши нақшаи кишти ин навъи маҳсулот ҳисобот доданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш доданд, ки роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои номбаршуда бо истифода аз ҳамаи имконоту захираҳои вазифаҳои дар наздаш гузоштаро оид ба таъмини нақшаи кишти картошка пурра ва босифат таъмин намоянд. ҳамчунин раисони шаҳру ноҳияҳо аз пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур гирифтанд, ки барои истиқболи арзандаи ҷашни бузурги миллӣ, 30-солагии истиқлоли давлатӣ, корҳои ободонию созандагиро вусъат бахшанд. бо қабул гардидани барномаҳои гуногуни давлатӣ оид ба рушди рӯзафзуни соҳаи кишоварзии мамлакат, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти хоҷагии қишлоқ аз ҷумла меваю сабзавот зиёд шуда, бо таъмин гардидани талаботи худӣ ба хориҷи кишвар низ содирот карда мешавад. мусоидат ва ба роҳ мондани ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодии кишоварзону соҳибкорони ватанӣ бо доираҳои тиҷоратии кишварҳои ҳамсоя ва дӯст ҳамеша дар мадди назари сарвари давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. бо ҳамин ҳадафҳои судманд дар вилояти Хатлон форуми тиҷоратии кишоварзӣ баргузор гардид, ки ҳамкорони мо Низомиддин Исоев ва Абдурозиқ Маҳмадшоев аз ҷараёни он гузориш медиҳанд. форуми байналмилалии тиҷоратӣ таҳти унвони Бохтарфуд 2021 дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар назди майдони нишони давлатӣ баргузор гардид. Дар кори он муовини якуми сарвазири мамлакат, директори агентии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Хатлон, раисони шаҳру навоҳии вилоят, доираи васеи истеҳсолкунандагони маҳсулоти кишоварзӣ, корхонаҳои саноатӣ ва намояндагони тиҷоратии ширкатҳои гуногуни кишварҳои бо Тоҷикистон дӯсту бародар, Узбекистон, Қазоқистон, Беларусияю Украина, Эрону Афғонистон ва Русияю намояндагони USAID ширкат намуданд. Я думаю, перспективы очень огромные. Вы посмотрите на эту выставку. Я думаю, что потенциал есть, его нужно развивать. Можно многих предприятий Хатлона вывести не только на душанбинский рынок, но, естественно, и на международный. И потенциал действительно реальный. дар ин рӯз боғдорону токпарварон ва сабзавоткорони хатлонӣ маҳсули истеҳсолнамудаи худро ба намоиш гузошта, имконияти содиротии хоҷагиҳои деҳқониро ба иштирокчиёни ҳамоиш муаррифӣ карданд. Давлаталӣ Саид, муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар ҳайати иштирокдорони форум аз ин намоишгоҳи кишоварзию саноатӣ дидан карда ба сифати меваҳои шаҳдбори Тоҷикистон баҳои баланд доданд. ҳамчунин зимни шиносоӣ бо маҳсули дасти кишоварзон як қатор намояндагони ширкатҳои тиҷоратӣ ташриф оварда тасмим гирифтанд, ки минбаъд меваю сабзавот ва полизиҳоро бевосита аз дасти аввал, яъне истеҳсолкунандагони маҳаллӣ харидорӣ намоянду содирот кунанд. яъне бо ҳамин васила риштаи ҳамкориҳоро бештар намуда шаҳрномаи дутарафа бо ҳам банданд, ки ба нафъи ҳарду ҷониб хоҳад гашт. I tasted many fruits you produced
من таъми меваҳои истеҳсолшудаи инҷоро чашидам ва мехоҳам ба шумо хабар диҳам, ки мо аллакай шартномаи худро ба имзо расонида ба наздикӣ содиротро оғоз мекунем. мо бо намояндагони агентии содирот вобаста ба беҳтар ва босифат ба роҳ мондани содироти маҳсулоти истеҳсолшавандаи ин ҷо ба ҷанубу шарқи аврупо суҳбат кардаему тавсияҳои хуб ҳам гирифтаем ва кӯшиш мекунем, ки ҳамкориро минбаъд боз ҳам пурзуртар кунем. мо ҳозир тамоми мағозаҳои Федератсияи Россия даровардани имконияти маҳсулот дорем, лекин бо сабабе ки ҳаҷми маҳсулоти лозима нест, мо содирот карда наметавонем. барои ҳамин якта тавсия метиҳем, ки яъне ки деҳқонон муттаҳид шавем. мисол тарбузкор тарбузкориша кунад, пиёзкор пиёзкориша кунад, зардоликори яъне боғпарвар боғпарвариша кунад ва дар як самт кор кунад. мо ҳамаи кор кам нею дар як самт кор кунем ва дар як вақт маҳсулоти ҳаҷми лозимаро истеҳсол кунем ва содирот кунем. инчунин бозори дохилии мамлакатро низ тамин кунем. форуми мазкур дар доираи барномаи рақобатпазири савдо ва таъсиси ҷойҳои корӣ дар ҳамбастагӣ бо мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилояти Хатлон, агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Оҷонсии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба рушди байналмилалӣ дар Тоҷикистон роҳандозӣ гаштааст. Хатлон яке аз калонтарин вилояти аграрии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дар ин шабу рӯз ҳамасола беш аз 20 номгӯи маҳсулоти кишоварзӣ аз сӯи хоҷагидорону деҳқонони шаҳру навоҳии ин вилоят истеҳсолу ба бозорҳои мамлакат ва хориҷ аз он содирот карда мешавад. ташкилу баргузор намудани ин қабил форумҳои тиҷоратӣ бошад барои муаррифии имкониёти иқтисодии Хатлонзамин нақши бориз мегузорад. дар воқеъ на танҳо аксари маҳсулоти кишоварзӣ дар Хатлон барвақттар пухта мерасад, ҳамчунин маззаву лаззат ва сифати меваҳои зардолую шафтолу, себу ног, ангурҳои гуногун, пистаю бодом ва дигар намуди меваҷоти Хатлон фарқкунанда буда дар бозору фурӯшгоҳҳои кишварҳои хориҷ аз ҷумла Русия низ фаровон дида мешавад. бояд гуфт, ки ҳадаф аз роҳандозӣ гаштани форуми тиҷоратӣ пеш аз ҳама муаррифии иқтидори содироти маҳсулоти кишоварзии вилояти Хатлон ва бо ҳам овардани истеҳсолкунандагону харидорон аз кишварҳои Осиёи Миёна ва Федератсияи Русия мебошад. ҳамчун як асалпарвар дар ҳамаи форум имрӯзада иштирок кардастам. мақсад маҳсулоти деҳқонии худма соҳибкорои ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки меҳмоное ки ай дигар давлатҳо омадагиянд муаррифӣ кунаму маҳсулоти худма содирот карда буфурӯшам, ба фурӯш барорам. ҳамин мақсад қатъи ҳамин форум омадам. қисмати дигари чорабинии имрӯза дар Коғи фарҳанг ва иттилооти шаҳри Бохтар баргузор гардид. Нахуст Давлаталӣ Саид, муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, ба сухан баромада зикр намуданд, ки ин тадбир барои вусъат бахшидани ҳамкориҳои мутақобилан судманди кишоварзону соҳибкорон мусоидат менамояд. гуфта шуд, ки сиёсати дарҳои боз дар Тоҷикистон имконият медиҳад, ки кишоварзону соҳибкорон ва истеҳсолкунандагони ватанӣ молу маҳсулоти худро ҳам дар бозорҳои кишвар ба фурӯш гузоранд ва ҳам бо нархи дилхоҳ ба хориҷи кишвар содирот намоянд. ва мо бо ташкилу гузарондани ҳамин гуна вохӯриҳои судманд талош мекунем ин имкониятро барои хоҷагидорон фароҳам оварем. Қурбон Ҳакимзода, раиси вилояти Хатлон низ дар навбати худ ба сухан баромада изҳор дошт, ки дар вилоят барои ташкили корхонаҳои коркарди меваю сабзавот, гӯшту шир ва асали табиӣ, махсусан истеҳсоли консерваҳо, хушконидан, банду бас ва содироти маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тозаю табиии ватанӣ захираҳо зиёд аст. аз ин рӯ боварӣ комил дорам, ки форуми байналмилалии тиҷорати Бохтар Фуд 2021 барои вусъат бахшидани ҳамкориҳо байни соҳибкорон ва рушди содироти молу маҳсулоти ватанӣ ва амалӣ гардондани ин ҳама имкониятҳо мусоидат хоҳад кард. ҳамин тариқ дар ҷанбаст миёни доираҳои тиҷоратии кишварҳое, ки дар форуми имрӯза ширкат доштанд, шартномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расид. истиқлоли давлатӣ дар назди мардуми тоҷик вазифаҳои бузурги таърихиеро гузошт, ки муҳимтарини онҳо ташкили аркони давлати соҳибихтиёри миллӣ, таҳкими сулҳу субот, таъмини амнияти давлат ва ҷомеа, оғози раванди созандагию бунёдкориҳо ва расидан ба сатҳи зиндагии шоистаи мардум аст. дар даврони соҳибистиқлолӣ баҳри муҳайё сохтани шароити арзанда барои сокинону меҳмонони пойтахт корҳои зиёде анҷом дода шуданд.
таъмини сокинон бо нақлиёти ҷамъиятӣ ва ворид кардани автобусу троллейбусҳои ҷавобгӯи замони нав ба рушди соҳаи нақлиёт заминаи хуб гузошт. ҳоло дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар ин самт корҳои зиёде анҷом дода шудаанд. мардуми сарбаланди тоҷик имсол аз 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн хоҳанд гирифт. бо мақсади дар сатҳи баланд омодагӣ гирифтан ба ин ҷашни миллӣ, тарғиби васеи моҳияти истиқлол ва озодӣ, соҳибватанию соҳибдавлатӣ ва арзишҳои неки миллӣ дар шаҳри Душанбе бо ба тасвиб расидани қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи нақшаи чорабиниҳои амалӣ намудани корҳои ободонию бунёдкорӣ бахшида ба таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар давраи солҳои 2019-2021 дар шаҳри Душанбе тадбирҳои омодагӣ идома доранд. дар доираи таҷлили сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ, корхонаҳои нақлиётии мусофирбари шаҳри Душанбе омодагии ҳамаҷониба дида, намои зоҳирии автобусу троллейбусҳои наву замонавӣ ва микроавтобусҳоро бо аксҳои дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар ороиш додаанд, ки баҳри боз ҳам зебову дилрабо гардидани шаҳри Душанбе роҳандозӣ карда шудааст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Корвон нақлиёт хизматрасон, ки яке аз таъминкунандагони сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе бо нақлиёти ҷамъиятист, корҳои тарғиботиро дар самти муаррифии дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар ба роҳ мондааст. ҷамъияти мо воситаҳои нақлиётро пеш аз ҳама аз ҷиҳати намуди зоҳирӣ ва намуди дарони воситаҳои нақлиёт дар сатҳи баланд тайёр намуда истодааст ва ҳамчунин дар воситаҳои нақлиёт экипировкаҳои вобаста ба он дастовардҳое ки дар давраи соҳибиқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон ба даст омадан аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тасдиқ гардиданд, мо насб кардем. ҷамъиятҳои дорои масъулияташон маҳдуди Орион, Сорбон, Нақлиётгаз, Беҳрӯз 15, ҷамъияти саҳомии кушодаи нақлиёт ва дигар корхонаҳои нақлиётии ҳудуди пойтахт низ иқдоми мазкурро роҳандозӣ карданд. бояд гуфт, ки тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ, хусусан таи чанд соли охир соҳаи нақлиёт дар пойтахт ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. таври масъулин мегӯянд, ин охири кор набуда, иқдомҳои навбанав дар самти хизматрасонии воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ дар шаҳри Душанбе рӯйдаст гирифта мешаванд. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ширкати Як такси ҳам аз худ фаъолнокӣ нишон дод. намои зоҳирии таксиҳои зиёди ин ширкат бо шиор ва аксҳои дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар оро дода шудаанд. сатҳу сифати хизматрасонии воситаҳои нақлиёти мусофирбарии ҷамъиятӣ дар пойтахт давоми солҳои охир дар сатҳи баланд қарор дошта, масъулини соҳа хусусан муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон кӯшишбарон доранд, то ҳарчи бештар сифати хизматрасонӣ мукаммалтар гардад. дар доираи қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи тасдиқ намудани нақшаи чорабиниҳо оид ба вусъат бахшидани хизматрасонии нақлиёти мусофиркашонӣ дар пойтахт барои соли 2021 чорабиниҳои гуногун пайи амаланд. иқдомҳои мазкур аз он дарак медиҳанд, ки таваҷҷӯҳ нисбат ба ин соҳа бештар равона гардидааст. бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе миёни истифодабарандагони Сити Корт бозии сафари бурднок ҷараён дорад. аллакай ҳафтаи чорум мешавад, ки иштирокчиёни ин тарҳ бо тӯҳфаҳо сарфароз гардонида мешаванд ва даври ниҳоии бозӣ дар моҳи сентябр бо бурди нақлиёти сабукрав баргузор хоҳад шуд. тафсилоти бештари мавзӯъ дар таҳияи ҳамкоронамон. ин нақлиёти замонавӣ сабукрав, ки аз ҷониби Сити Корт ба бозӣ гузошта шудааст, ҳанӯзам соҳиби худро интизор аст ва моҳи сентябр нафари фаъол муштари пешқадами низоми мазкур ба он савор хоҳад шуд. ҳоло бошад то гирифтани шоҳҷоиза ҳар ҳафта дар доираи тарҳи сафари бурднок мусофироне, ки аз ҳама бисёр тариқи автобусу троллейбусҳои шаҳрӣ рафтуо мекунанд, бо мукофотҳо сарфароз гардонида мешаванд. ҳафтаи чоруми бозии сафари бурднок баргузор гашта истодааст. имрӯз чӣ хеле ки шумо шоҳид гаштед, мусофирони нақлиёти мусофиркаши ҷамъиятӣ, автобус, троллейбусҳо ва инчунин хатсайри мардуми Мусича имрӯз дар баробари истифодабарии нақлиёти мусофиркаш ҳамзамон соҳиби тӯҳфаҳои хотирмон гаштаанд. чӣ хеле ки мо мебинем, ду сабад аз обҳои сиёма, чанд кашак, телевизор, гироскутер ва
بازی بردناک یعنی برد اساسی این شاهجایزه این автомобил میباشد که تا ماه سپتامبر در دوام بازی سفر بردناک برگزار میگردد برد خواهد گشت. телевизору чанкаша гидроскутеру бастаи обҳои сиёмаро ғолибони ҳафтаи сипаригаштаи бозии мазкур соҳиб шуданд. миёни нафароне ки бо тӯҳфа қадрдонӣ гаштанд кормандони касбу кори гуногун, донишҷӯёну ҷавонон ва дар маҷмӯъ онҳое буданд ки ҳар рӯз аз нақлиёти ҷамъиятии автобусу троллейбус ки аллакай дар ҳамагии онҳо низоми пардохти ғайринақдӣ ҷорӣ шудааст истифода мебаранд. хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумиам ки ба таълимгоҳ бо нақлиёти ҷамъиятӣ мераванд миёни ғолибон қарор доштанд. Я учусь в лицее номер 1, я езжу на автобусе, я рада, что я победила гидроскутер, я буду на нем учиться кататься, и я спасибо тем, кто организовал этот розыгрыш. Аз ин карта ҳар саҳар истифода бурда ғолиб гаштаам ва обҳои сиёмаро ман дар ин озмун ғолиб гаштам. барои баргузоркунандаи ин озмунҳо ман ба онҳо раҳмат мегӯям, ки ин бозиро барои мо пешкаш намудаанд ва мо ғолибон ин тӯҳфаҳоро гирифта истодаем. бозии сафари бурднок аз ҷониби City Court роҳандозӣ шудааст ва ҳафтаи сеюм мешавад ки иштирокчиёни фаъоли он қадрдонӣ мегарданд. шумораи онҳое ки барои гирифтани шоҳҷоиза рақобат мекунанд рӯ ба афзоиш аст. аз 8000 то ба 24000 нафар расидани теъдоди иштирокчиёни тарҳи мазкур худгувоҳӣ гуфтаҳост. арӯз бо истифодаи корти миллӣ, корти автобус ва кор мерам медиём. соҳиби телевизор шудам. خیلی خورسند هستم. با مقامات حکومت دولتی شهر دوشنبه تشکر خود را بیان می‌سازم که چنین آزمون را راه اندازی نمودند و ما دانشجویان صاحب چنین تحفه‌های زمینی گشته. иштирокчии бозии сафари бурднок ҳар нафар метавонад бошад. танҳо зарур аст ки корти нақлиёти City Court-ро дастрас карда аз нақлиёте ки бо ин низом фаъолият мекунанд бештар истифода бурд. ба ҳамин шакл то бозии шоҳҷоиза ҳар ҳафта нафарони пешқадам ки аз рӯи шумораи рафтуои тариқи троллейбусу автобус ва хат сайри мардумии мусича муайян мегардад бо дигар тӯҳфаҳои гаронарзиш қадрдонӣ мегарданд. яъне истифода аз City Court ҳам қулаю бароҳат ва ҳам манфиатовару бурднок аст. кӯмак ба қишри ниёзманди аҳолӣ аз сифатҳои неки инсонӣ буда ин анъана дар сиёсати иҷтимоии роҳбарияти олии мамлакат мавқеи намоён дорад. хушбахтона бархе афроди саховатпеша ҳам пайравӣ аз иқдомҳои хайрхоҳонаи роҳбарияти давлату ҳукумат намуда бо истифода аз имкониятҳои доштаашон ба аҳолии эҳтиёҷманд дастии кӯмак дароз мекунанд. дар ҳошияи сиёсати инсондӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе роҳбари ҷамъияти дорӯи масъулияти маҳдуди сарманзил соҳибкор маҳмудҷон муродов ба шӯъбаи бемориҳои хуни кӯдаконаи маркази ҷумҳуриявии шифобахш кӯмаки навбатии худро расонид. кӯмакҳои соҳибкор ба табобатгирандагони ин муассиса аз ҷиҳози рахти хоб барои чилҷой, маводи хӯрока, сару либоси махсус барои табибон, инчунин сару либос барои кӯдакон ва модарони онҳо ки ҳамроҳи фарзандонашон дар шифохона буду бош менамоянд иборат буда шахсан ба ҳар кадоме аз онҳо дастрас карда шуд. аз тарафи соҳибкор ҳамзамон барои кӯдакон анвои гуногуни бозичаҳо тақдим гардид ки боиси хушҳолии беандозаи ин тифлакон гардид. қобили зикр аст ки тасмими кӯмак ба шӯъбаи бемориҳои хуни маркази ҷумҳуриявии шифобахш аз ҷониби соҳибкор ва вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе маҳмудҷон муродов ҳангоми аёдати қаблии соҳибкор аз ин шӯъба ва ҳолпурсии табобатгирандагон гирифта шуда буд. бо дастрас шудани ҷиҳози рахти хоб акнун шароити будубоши кӯдакон дар муассиса боз ҳам беҳтар гардид. дар ҳошияи иқдоми эҳсонкоронаи соҳибкор ҳамзамон ба ин муассиса як адад телевизор, мошинаи ҷомашӯӣ ва яхдон барои нигоҳдории маводи доруворӣ харидорӣ гардида барои кӯдакон 40 адад курсиҳо дастрас карда шуд. дар баробари дастрас шудани кӯмакҳо инчунин мутобиқи дархости роҳбарият ва кормандони шӯъба ошхонаи муассиса пурра таъмир гардида бо ҷиҳози зарурӣ аз қабили мебелу тафтон ва мизу курсиҳо ҷиҳозонида шуд. миннатдории хешро аз номи худам ва аз номи кулли модароне ки дар ин бистари беморӣ фарзандони худро
нигоҳубин карда истодаанд миннатдории худро ба соҳибкор расонем. иқдоми пешгирифтаи пешвои миллат аст ки соҳибкорон ёрдами худро дариғ надошта пеш аз ҳама мана ба беморхонаву бемористонҳо кӯмаки худро расонида истодаанд ташаккури зиёд мегӯям. аснои суҳбат бо кормандони шӯъба ва волидайни кӯдакони табобатгиранда дар ин муассиса вакили маҷлиси халқи шаҳри душанбе соҳибкор маҳмудҷон муродов таъкид намуданд ки кӯмакҳои ӯ ва дигар соҳибкороне ки ба ятимону барҷомондагон ва қишри ниёзманди ҷомеа расонида мешавад дар партави сиёсати раъиятпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва ибтикороти хайрхоҳонаи раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ амалӣ мегардад. соҳибкор барои минбаъд ҳам расонидани кӯмак ба ин кӯдакон ки ҳоло бо истифода аз шароитҳои фароҳам намудаи давлату ҳукумат ба табобат машғуланд изҳори омодагӣ кард. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни мулоқот бо ҷавонон зикр доштанд. мо ҷавононро нерӯи созандаву бунёдкор ва пешбарандаи ҷомеаи навини кишварамон ва ояндаи халқамон эълон кардем ва дар ҳалли ҳамаи масъалаҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат то имрӯз ба онҳо такя мекунем. зимнан имрӯз дар шаҳри душанбе ҳамоиши коршиносону таҳлилгарон ва ҷавонони фаъол таҳти унвони президент ҷавонон ва илми муосир ҳамоиш дӯр гардид. хабарнигорони мо аз рафти ин чорабинӣ гузориш омода карданд. дар шароити муосир тоҷикистон барои устувор намудани пояҳои давлатдориву рушди минбаъда инчунин ҳифзи истиқлоли сиёсиву таъмини низоми амнияти миллӣ ба нерӯю тавонои қишри ҷавони кишвар эътимоди зиёд дорад. зеро дар шароити ҳассосе ки ҷаҳонро ҳамарӯза таҳдидҳои наве дар самти таъмини амнияти миллӣ фаро гирифтааст, такя намудан ба нерӯю тавоноӣ ва сармояи ақлонии ҷавонон тақозои замон гардидааст. ин нукта дар чорабиние ки зери номи президент ҷавонон ва илми муосир дар шаҳри душанбе баргузор гардид зикр шуд. илова гардид ки ҷумҳурии тоҷикистон аз замони расидан ба истиқлоли сиёсӣ ба ҷавонон диққати махсус зоҳир намуда қишри мазкур дар меҳвари сиёсати имрӯзаи ҳукумат қарор дорад. аз ин лиҳоз ҷавононро зарур аст ки бо истифода аз боварии роҳбарияти олии сиёсии кишвар имкониятҳои фароҳамовардаи давлат бо аз худ намудани илмҳои муосир дар таъмини амнияти миллӣ ва рушди босуботи кишвар бештар ҳиссагузорӣ кунанд, мегӯянд нотиқон. тасмим гирифтем ки номи чорабини имрӯзаро президент ҷавонон ва илми муосир гузорем, чун ҳамагон медонем ки дастовардҳое ки дар тамоми бахшҳо имрӯз ба даст оварда мешаванд маҳз дар заминаи фароҳам овардани шароити имкониятҳои ҳукумати кишвар бахусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ба даст оварда шуданд ки месазад ки имрӯз андеша ва мавқеи олимону муҳаққиқони ҷавонро вобаста ба нақши пешвои муаззами миллат дар самти илм ва бахшҳои гуногуне ки шунида шавад ки то кадом андозаро мо тавонистем дар масири 30 соли соҳибистиқлолӣ яъне қадамҳои гомҳои устуворро дар ҷодаи илме ки гузошта бошем ва ин дастовардҳое ки ба даст оварда шудааст дар бахшҳои иқтисодию иҷтимоӣ сиёсиву маърифатӣ ки дар пешрафт чӣ гуна имконияту шароитҳои муосиру мутобиқ ба талаботи имрӯзаро фарома оварданд. дар идомаи чорабинии дигар иштирокчиён қайд намуданд ки шумораи зиёди аҳолии кишварро ҷавонон ташкил медиҳанд. аз ин рӯ қишри мазкур қувваи асосии гардонандаи чархи иқтисодӣ, сиёсӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии кишвар ба шумор меравад. дар тақвияти ин андешаҳо гуфта шуд ки ҷавонон бидуни аз худ намудани донишҳои муосир ва ҷаҳонбинии васеъу зиракии сиёсӣ наметавонанд муҳаррики ташаккулу рушди босуботи кишвар гарданд. аз ин лиҳоз сохторҳои илму маориф ва дигар идораҳои марбутаро зарур аст ки барои баланд бардоштани саводнокии ҷавонон ва бархурдор будани онҳо аз илмҳои муосир ва роҳу усулҳои нав кор бигиранд, чаро ки насли ояндасози кишвар тавонанд муҳаррики асосии пешрафти соҳаҳои мухталифи ҷомеа гарданд, таъкид доштанд ширкаткунандагони ҳамоиш. ҳарчанд боду ҳавои имсола барои барзгарони минтақаи бохтари вилояти Хатлон чандон мусоид набуд, аммо доштани таҷрибаи бои деҳқонӣ ва истифодаи тухмиҳои ҳосилхез барои эшон имконият дод то ба қадри кофӣ аз пиёзи баҳории киштнамудаи худ ҳосили фаровон рӯёнанд. ин шабу рӯзҳо бошад хоҷагидорон банди ҷамъоварии ҳосили ниёзи барвақтиянд. гузориши ҳамкорони минтақавии мо аз ноҳияи ҷайҳун дар ҳамин бора омода шудааст.
дар хоҷагиҳои деҳқонию фермерии ноҳияи Ҷайҳун бо истифода аз боду ҳаво ва обу хоки зархез ҳар қитъа замини корами обӣ мақсаднок истифода гашта дар баробари рӯёндани ҳосили фаровони меваву сабзавоти барвақтӣ барзгарон аллакай ба ҷамъоварии пиёзи баҳорӣ шурӯъ намуданд. бисёр ҳосилноки хуб аст. ман аз навъҳои тухми алда ва хоб тунису мана ин карейка истифода бурда истанд ки ҳосилнокишон хуб аст. аз ҳар як гектар ба ҳисоби миёна 50 тонн то 60 тонна ҳосилнокӣ ба даст оварда истанд ва ҳосилнокӣ хуб аст. халқи деҳқон ҳамаи кӯшиш заҳмати худро ба он равона кардааст ки сари вақт ҳосилнокиро ба пуррагӣ ҷамъоварӣ намояд, бозорҳои дохилии ҷумҳуриро бо маҳсулоти пиёз таъмин намояд. тибқи дурнамо деҳқонони ҳудуди ҷамоати деҳоти 5 ҳамин ноҳия муаззаф гардида буданд то ин ки соли равон майдони 1600 гектар заминҳои ихтиёр доштаро навъҳои ҳосилхези пиёз киш намоянд ва ҳамин хел ҳам шуд. дар ин шабу рӯз барзгарон саргарми гирдоварии ҳосили пиёз буда аллакай содироти онро ба шаҳру навоҳии ҳудуди ҷумҳурӣ ва берун аз он ҳам роҳандозӣ намуда истоданд. шаҳрнумо карда истанд, кам кам омода рафта истанд харидоро. мана ин роҳҳо кушода шуда истанд. имсол ба сабаби ҳам пандемияи коронавирус ки ба ҳамагон маълум аст, сарҳадҳо баста буданд, аллакай шаҳрномо шудан доду гирифт байни аз он ҷумла давлати хориҷа Русия шида истодааст. ҳолати ҳозираи вақта ҳамин тоҷирои вилояти Соғ омода гирифта истанд. бисёртар бозорҳои дохилӣ бурда истанд, бозорҳои дохилии ҷумҳурӣ, яъне вилояти Соғ, вилояти Кӯҳистони Бадахшон ҳаминҷо бурда истанд. қиёс ба соли гузашта деҳқонони ҷамоати деҳоти 5 дар ин мавсим ҳосили фаровони пиёзи баҳориро аз заминҳои кӯрами худ бо ҷалби сокинони маҳаллӣ ҷамъоварӣ намуда тасмим бар он доранд ки ҳарчи тезтар дар қитъаҳои холӣ гашта кишти дигар полезиҳоро роҳандозӣ намоянд то ин ки бозору дуконҳои ватаниро бо маҳсулоти тару тозаи худӣ таъмин карда бошанд. ҳарчанд дар ин шабу рӯз арзиши пиёз начандон гарон буда аксаран дар пӯшондани хароҷотҳо мушкилӣ пеш меорад, аммо фаровонии ҳосили ин намуди маҳсулоти ниёзи мардум метавонад ҷои сарфҳои кардашударо ҷуброн намоянд. طبق بهاگذاری سازمان ملل متحد امسال اهالی کره زمین را در بستگی به وضعیت اپیدمیولوژی سالهای آخر تنقیصی دسترسی به مواد عضوقواری و گرانشوی نرخ و نوا انتظار است. یکی از تدبیرهای مهم و سریوقتی که برای تامین خودکفایگی مواد عضوقواری در جمهوری تاجیکستان روی دست گرفته شد، این استفاده ثمرناک هر پارچه زمین و بیکار نماندن قطعه‌های نزد حولگی است. واقعا هم مشاهده ها نشان می دهند که اهالی با استفاده از ظرفیت های موجوده نعمت های طبیعی را مقصدناک استفاده می کنند. عین همین حالت را خبرنگار ما نوروز سفرов در شهر وحدت مشاهده نموده است. این حاصل پربار گیلاس با آسانی به دست نآمده است، بلکه نتیجه خوبی نگهبانی درخت و رعایت طلبات‌های آگروتکنیکی است. خال محمد قراخانوف همگی در قطعه 8 دقیقه نزد حولی خود همین درختان گیلاس و سیب و انار و ناگ را پرورش می‌کند. مراجعه‌نامه پیشوای ملت را وابسته به استفاده ثمرناک زمین همه‌جانبه دستگیری نموده، تنها از زمین نزد خانگیش هم مساله حاصل خوبی میوه و سبزیجات به دست می‌آورد. خود به خود همین حاصل نمی‌تیه. برای این حاصل گرفتن مهنت کردن در کره یا نوریای مینرالی دادن در کره، مثال شتن در کره، وقتش که تازه کردن در کره، هر یا پیش درختم تا 300 کیلو را حاصل میتیه. این یوشا یک خدا خواه 10 روز پس میپزه. سورتی کاردینال با ایجاد دیگه سورت‌ها هم هست. غیر از زمین نزد حولگی خال محمد پرورش محصولات کشاورزی را در 2 هکتار زمین دیگر نیز خوب به راه مانده است. در شهر وحدت او را همچون باغبان اصیل میشناسند و احترام میکنند، زیرا سمت اساسی خواجگیش باغداری به حساب میرود. با اطلاع این دهقان اصیل همساله از حاصل پروریده‌اش در تامین بازار داخله با محصولات تر و تازه سهمی مناسب میگذارد. حالا حاصل میوه باغ خال محمد قراخانوف در بازارهای شهر وحدت و دوشنبه خریداران خود را دارد. در خواجگی دهقانیم 400 درخت گیلاس دارم، یک 50 درخت سیبی همین رسمانه تاجیکی دارم، سیب شیرینک، بعد 100 درخت دیگه سیب سمرینکا دارم. نیم گکتار دیگه در بین همین میوه ها کشتکار سبزیجاتی کارتوشکا کاریدگیم، یک 3 تن زیادترک، انا بعد یک 20 سوتیق زیاد پیاز کاریدگیم. رحمت به جناب عالی که ما را این دستگیری کردن که
ба ҳамин рӯзҳои бахшӣ некӣ расидем. дар мавсими имсола хоҷагидор дар байни қатори дарахтон дар 1 гектар кишти сабзавот гузаронидааст ки ҳоло нашунамои хуб доранд. Байтуллои Мавсуф ҳамасола аз ин заминҳо то 3 ҳосил ба даст меорад ки ба ин васила ҳам дар таъмини аҳолӣ бо сабзавоти тару тоза ҳиссагузор аст ва ҳам барои таъмини сокинони бешуғл бо кор мусоидат менамояд. Дуюм кишта сар кардем, ина насиб карда боша баъди ҷамомади картишка ина бо бодринг кордем. ина бодрингам баъдои 10-15 рӯз ба ҳосил медиро. аҳли оила ина меҳнат кишти дуюмай. қобил ба зикр аст ки бошандагони ҷамоати деҳоти Семиганҷ ки дар он Хол Маҳмад Қарахонов ба сар мебарад, аз гузашта дида пурмасъуланд ва бо истифода аз ҳавои мусоид бештар дар саҳроянд. дар маҷмӯъ хоҷагидорони ин деҳот имсол дар майдони 1075 гектар кишти баҳорӣ гузарониданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 75 гектар зиёд аст. бо мақсади дастгирӣ ва ҳавасманд намудани хонандагону донишҷӯёни фаъолу аҳлухон ва соҳиби истеъдодҳои муассисаҳои таълимии таҳсилоти умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ дар вилояти Суғд стипендияи раиси вилоят таъсис ёфтааст. чанде пеш маросими тақдими стипендияи раиси вилоят барои хонандагону донишҷӯён доир гардид. ҷузъиёти бештар дар матлаби навбатии барнома. дар доираи таҳтанҳои идона бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар қасри ҷавонони ба номи Лоиқ Шералии маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд маросими супурдани стипендияи раиси вилояти Суғд баргузор гардид. дар чорабинӣ бо шукӯҳ садҳо ҷавонони фаъоли касбу кори гуногуни шаҳру навоҳии мухталифи вилояти Суғд ва дигарон ширкат варзиданд. чорабини идона бо садо додани суруди миллӣ оғоз гардид. дар идома раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода суханронӣ намуда вобаста ба нақш ва мавқеи ҷавонони вилоят ҳарф зад. таъкид шуд ки таваҷҷӯҳ ва қадршиносии пайвастаи ҷавонону наврасони фаъол аз сиёсати маорифпарваронии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад ки ҳадафи он дастгирии насли ҷавон мебошад. иттилоъ дода шуд ки сол то сол маблағ ва шумораи стипендияи раиси вилоят ва стипендияи раисони шаҳру ноҳияҳо меафзояд ки ин бори дигар далели таваҷҷӯҳ ва ғамхориву қадршиносии роҳбарияти олии кишвар нисбати ин қишри ҷомеа мебошад. имрӯз маросими ҷамъбасти стипендияи мазкур баргузор гардида истодааст. дар умум барои гирифтани стипендия 368 нафар довталабон иштирок намуданд ки аз онҳо 130 нафар нафароне ки холҳои баландтаринро ба даст оварданд ғолиб дониста шуданд ва имрӯз дар маросими супоридани ин стипендияҳо ҳозир мебошанд. мо боварӣ дорем ки ҳамаи ин дастгириҳо омили он мегардад ки ҷавонон аз ҳар вақта бештару пештар фаъол бошанд. рисолати хушхешро дар ҷодаи таҳсили илм, дар ҷодаи баланд бардоштани обрӯю нуфузи Тоҷикистони азизамон дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам бо масъулияти дучанд иҷро менамоянд. қайд гардид ки имрӯзҳо дар саросари кишвар ва аз ҷумла дар вилояти Суғд барои кору фаъолият, таҳсил ва касбу ҳунаромӯзии насли ҷавон тамоми шароит ва имконоти зарурӣ фароҳам оварда шудааст. иттилоъ дода шуд ки имрӯзҳо ҷавонони вилояти Суғд бо донишу малакаи андохтаи хеш дар самтҳои мухталиф фаъолияти назаррас доштаву мекӯшанд дар пешрафти кишвар саҳмгузор бошанд. дар идома ба ҷавонони фаъол стипендияи раиси вилояти Суғд супорида шуд. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти ба номи Мирзо Турсунзодаи ноҳияи шаҳри Нав дар пайгирӣ аз сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти олии сиёсии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Рамазон Зиёдуллоев литсеи хусусии Нур мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар ин муассиса таълиму тарбия бо забонҳои русӣ ва англисӣ ба роҳ монда мешавад. ҳамкоронамон Хуршед Ҳалимов ва соҳибнур Абдурасулов аз ноҳияи шаҳри Нав гузориш медиҳанд. бояд гуфт ки литсеи хусусии Нур аз ҷониби соҳибкор Рамазон Зиёдуллоев сохта ба истифода дошта рафти таълиму тарбия бо забонҳои русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. инак бо сохта ба истифода дода шудани ин литсей мушкили чандинсолаи омӯзгорон ва хонандагони ин минтақа аз байн рафт, чунки пештар барои аз худ кардани забонҳои хориҷӣ хонандагон ба марказ мерафтанд. ин иншоот аз 6 синфхона ва утоқҳои корӣ иборат буда дар он барои хонандагон шароити хуби дарсӣ муҳайё мебошад. синфхона ва утоқҳои корӣ бо мизу курсӣ, тахтаи синфӣ ва дигар лавозимоти хониш муҷаҳҳаз гардонда шудааст. дар рафти кушодашавии он намояндагони вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, сафоратхонаи Федератсияи Русия дар ҷумҳурии Тоҷикистон,
намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва шӯъбаи маорифи ноҳияи Шаҳринав иштирок намуда, зимни суханронияшон қайд намуданд ки дар ноҳияи Шаҳринав ба хотири татбиқи сиёсати маорифпарваронаи роҳбарияти олии мамлакат дар самти фароҳам овардани шароити мусоиди таҳсил ва баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбияи насли наврас пайваста тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. мувофиқ ба маълумотҳои шӯъбаи маорифи ноҳия, ғайр аз ин литсей солҳои охир дар назди дигар муассисаҳои таълимӣ якчанд синфхонаҳои иловагӣ ва толорҳои варзишӣ сохта шуд ки имрӯз дар онҳо хонандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. бинову синфхонаҳои нави таълимӣ дар ноҳия тибқи нақшаи тасдиқнамудаи мақомот бахшда ба сазовор пешвоз гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доштанд. дар саҳни литсеи хусусии Нур як барномаи фарҳангии фароғатӣ ташкил карда шуда аз ҷониби хонандагон шеъру тарона бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ пешкаши меҳмонон гардонида шуд. кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири санҷиши қоидаҳои риояи бехатарӣ аз сӯхтор дар ноҳияи Файзобод гашти санҷишӣ гузарониданд. шарҳи бештар дар ин хусус. роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ ба таъмини вазъи бехатарӣ аз сӯхтори муассисаҳои таҳсилоти олию миёнаи касбӣ ва таҳсилоти умумӣ диққати доимӣ зоҳир намуда, ҷиҳати рафъи камбудиҳои зидди сӯхторӣ дар онҳо пайваста чораю тадбирҳои заруриро роҳандозӣ менамоянд. дар доираи чорабиниҳои мазкур аз тарафи кормандони сарраёсат дар якҷоягӣ бо нозирони хадамоти давлатии оташнишонии ноҳияи Файзобод дар муассисаҳои таълимии ноҳия корҳои фаҳмондадиҳӣ оид ба риояи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор ташкил ва гузаронида шуд. зимни чорабинии зидди сӯхторӣ муайян гардид ки дар гимназияи хусусии Вориси Сомон воқеъ дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ 47 шаҳраки Файзобод ки дар он 93 нафар хонандагон таълим мегиранд, бинобар сабаби бемасъулиятию бепарвоии мудири хоҷагии гимназия Хотам Қодиров ва дигар масъулони муассиса оддитарин меъёри талаботи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор риоя карда намешаванд. аз ҷумла системаи автоматикии аз сӯхтор воқифкунанда дар муассисаи таълимӣ насб карда нашудааст. инчунин воситаҳои аввалин дараҷаи оташнишонӣ низ мувофиқи меъёр таъмин намуда, дар баъзе қитъаҳо хатҳои интиқоли қувваи барқ бархилофи қоидаҳои бехатарӣ насб карда шудаанд ки чунин ҳолат дар баробари эҷод намудани эҳтимолияти хавфи сӯхтор инчунин ба ҳаёту саломатии хонандагон низ метавонад зарари ҷиддӣ расонад. вобаста ба камбудии зиёди зидди сӯхтории ҷойдошта аз тарафи кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ санадҳои дахлдор тартиб дода шуда барои рафъи онҳо ба сарвару масъулини гимназия муҳлати муайян муқаррар карда шуд. баҳри пешгирии ҳодисаҳои сӯхтор ҳамин гуна чорабиниҳои мақсаднок дар маркази эҷодии кӯдакон ва наврасон, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақамҳои 2, 64 ва ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 3 низ доир карда шуданд. зимни чорабиниҳои зидди сӯхторӣ дар баробари гузарондани корҳои дастурдиҳии фаҳмондадиҳӣ инчунин ба омӯзгорони хонандагон ва кормандони техникӣ омӯзиши истифодаи самараноки воситаҳои аввалин дараҷаи оташнишонӣ, тартиби дуруст нигаҳдории онҳо, мунтазам гузарондани санҷиши ҳолати техникии манбаъҳои оби зидди сӯхторию саривақт бартараф намудани нуқсонҳои онҳо ва чӣ гуна амал намудан дар вақти сӯхтору дигар ҳолатҳои фавқулода доир карда шуданд. ҳамчунин ба роҳбарият ва масъулони муассисаҳои таълимӣ оид ба истифодаи оқилонаю сарфакоронаи қувваи барқ тавсияҳои зарурӣ дода шуда, инчунин амрномаи мақомоти назорати давлатии бехатарӣ аз сӯхтор бо маҷмӯи чорабиниҳои зидди сӯхторӣ ба онҳо супорида шуданд. ҳамин гуна чорабиниҳои мақсадноки зидди сӯхторӣ аз тарафи кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ ва ҷузъу томҳои он дар муассисаҳои таълимии дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ низ дар сатҳи баланд ба роҳ монда шудааст. баҳри дар амал татбиқ намудани яке аз ҳадафҳои стратегии давлат таъмини амнияти озуқаворӣ, кишоварзон ҷаҳду талош намуда дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ саршумори чорвои калони шохдор ва моли майдаро зиёд мекунанд. инчунин хушзодкунии чорво дар мадди назари чорводорон қарор дорад. аз фаъолияти хоҷагиҳои чорводорони ноҳияи Темурмалик ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. дар даврони соҳиби истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади рушди соҳаи чорводорӣ барномаҳои давлатӣ қабул ва амалӣ гардонида шуда истоданд ки ба афзоиши саршумори чорво, хушзодкунии чорво ва зиёд гардидани хоҷагиҳои чорвопарвар мусоидат намудааст. дар ноҳияи Темурмалик ки шароиташ барои чорводорӣ хеле мусоид аст, дар баробари хоҷагиҳои деҳқонӣ 3 хоҷагии зотпарварӣ фаъолият доранд ки дар онҳо беш аз 6000 гӯсфанди навъи маҳинпашми тоҷикӣ парвариш меёбанд. айни ҳол дар хоҷагӣ мо 6080 сар гӯсфанди зоти маҳинпашми тоҷикӣ парвариш карда мешавад. аз ин мувофиқи дурнамо
1550 сар меш доштем. Аз ин 1446 сар баро гирифтем ки албатта нақшаро 100% иҷро кардем. Айни замон дар хоҷагӣ вазъи чорво хуб аст. Ҳамаи чорабиниҳои зоо ветеринарӣ гузаронда шудааст. дар хоҷагии зотпарварии кангурт соли ҷорӣ нақшаи дурнамои наслгирӣ иҷро гардида сол ба сол саршумори чорво аз ҷумла гӯсфанди маҳинпашми тоҷикӣ зиёд карда мешавад. гузаронидани тадбирҳои саривақтии байторӣ аз нақша зиёд захираи хӯроки хушсифати чорво барои зимистонгузаронӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид имкон додааст ки чорворо аз зимистон солиму беталаф бароранд. дар ноҳия то имрӯз асбоби чорвои ҷамъиятӣ 13700 сарро ташкил медиҳад ки инҳо дар хоҷагии зотпарварии кангир, хоҷагии зотпарварии оличаблок ва хоҷагии тихпарварии ҷалолиддин румӣ парвариш ёфта истоданд ки бисёр дар як сатҳи хуб қарор доранд. тибқи дурнамои пешбининамудаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ки мо нақшабандӣ карда будем ба ҳар як хоҷагӣ инҳо бо сарбаландора аз иҷрои дурнамои пешбинишуда баромаданд ва ин аст ки ин ҳама яке аз омилҳои зиёдшавии саршумори чорво дар хоҷагӣ нишон медиҳад. дар ин хоҷагӣ чӯпонҳо аз заминҳои назди оғилхонаҳо самаранок истифода мебаранд. онҳо дар заминҳои лалмӣ картошкаю полезӣ мекоранд ки ҳосили хуб ба даст оварда аз ин ҳисоб хӯроки чорво низ захира менамоянд. мо соли якум як сотӣ картишка кардем дар ҳамин замин ҳосили хуб гирифтем. ана соли дуюму сеюм дар 50 сотӣ замин картишка кардем. фоидаи нағз мебинем. барги пояша дар чорво истифода мебарем, картишкаша дар хоҷагӣ худмон. аз ҳамин поруби чорвои худмон истифода мебарем. дар ҳамин картошка мақсад ҳосили нағз мегирем. намнокиро нағз нигоҳ мекунам. мақсад дорем ки ҳамин замини картишкаро ба 1 гектар расонем. дар хоҷагии зотпарварии оличабулоқ низ наслгирии чорво бо муваффақият ҷамъбаст гардида эмгузаронии чорворо анҷом доданд. имрӯзҳо чорвопарварон тарошидани гӯсфандро ба анҷом расонида барои ба чарогоҳи тобистона бурдани чорво омодагӣ мегиранд. чорвопарварони хоҷагии зотпарварии кангурт бошанд тарошидани гӯсфандро идома дода истоданд. 2 соли охир тарошидани чорво ба хоҷагидорон зарар оварда истодааст, зеро маҳсулот харидор надошта дар анбор беш аз 15 тонна пашм ва чанд ҳазор дона пӯсти гӯсфанди маҳинпашми тоҷикӣ боқӣ мондаанд. дар хоҷагии мо айни замон мавсими гӯсфандтарошӣ рафта истодааст ки ба ҳар як сари гӯсфанд аз 20 сомонӣ боло сарф карда мешавад ки албатта ин ба зарари хоҷагӣ аст. мутаассифона соли дуюм аст ки маҳсулоти хоҷагии мо ба савдо нарафта истодааст. дар хоҷагӣ мондааст ки ин албатта ба зарари молияи хоҷагӣ мебошад. умуман зоти гӯсфанди танкарунӣ як зоте аст ки агар пашми ӯро мо дар мавсим саривақт натарошем агар ба ҳар гуна касалиҳо дучор мешавад. айни ҳол ҳар сар гӯсфанди хоҷагӣ аз 3 кило то 5 килограмм пашм тарошида мешавад ки соли дуюм аст аз 10 тонн зиёдтар маҳсулоти мо дар хоҷагӣ ба савдо нарафт мондааст. хоҷагидорон мегӯянд барои ҳалли ин мушкилот ва ба фурӯш баровардани пашму пӯсти гӯсфанди маҳинпашм ки солҳои пеш талабот ба он хеле зиёд буд, кӯмаки вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон ва соҳибкорони ватанӣ айни муддаост. ҳоло бошад чорводорон кӯшиш доранд ҳарчи зудтар тарошидани чорво ва гузаронидани тадбирҳои байториро анҷом дода рондани чорворо ба чарогоҳҳои тобистона шурӯъ намоянд. ширинҷон сафарзода, сайфиддин исмоилов аз ноҳияи темурмалик барои барномаи Навид. имрӯзҳо дар тамоми шаҳру навоҳии кишвар даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ҷараён дорад. озмуни мазкур имкониятро барои тарғибу ташвиқи санъати бою рангини мардуми тоҷик фароҳам оварда истеъдодҳои навро ҷамъ меварад. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи ҳамкоронамон аз ноҳияҳои Ҷалолиддини Балхӣ ва Ҷайҳуни вилояти Хатлон.
ба хотири рӯи саҳна овардани истеъдодҳои нави соҳаи санъату беҳтарин намунаҳои оҳанг ва сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони истиқлолият дар ноҳияи ҷолдуни балхи даври аввали озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ҷамъбаст гардид. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ки соли сеюм аст аз сӯи сарвари давлат миёни ҷавонону наврасони соҳиби истеъдод роҳандозӣ мегардад, ҳадафмандона буда дар баробари дарёфти чеҳраҳои нави санъаткору ҳунарманд бо ин васила анъанаҳои арзишманди миллию мероси пурқановати ниёгон эҳёю миёни мардум тарғибу ташвиқ мегардад. бояд гуфт рафти озмун дар ноҳияи мазкур нишон дод ки додталабон оваста аз сину сол ва ихтисос мехоҳанд иштирокчии озмун бошанду ҳунари хешро пешкаши сокинони ноҳияю аҳли нишаст гардонанд. ширкат кардану бо як маҳорати баланд назди аъзои ҳакамон ҳунари волои худро нишон додани иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи ҷалолдини балхӣ аз он гувоҳӣ медод ки мардуми ноҳия фарҳангдосту ҳунарманд ва бо тайёрии хуб ба озмун ҳозир гаштанд. даври аввали озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи ҷайҳун низ бо ҷамъ омадани ҷавонони ҳунарманд ва пешкаши ҳунари худ назди аъзои ҳакамон оғоз гардид. созу наво, озхонони хушсадо, таронаҳои дилнишин ва ҷаҳду талоши додталабони озмуни имрӯза дар ноҳия бозгӯй аз он буд ки ҳар яке аз иштирокчиён мехоҳанд ҳунари волои худро нишон диҳанду ба даври дигар роҳ ёбанд. дар ин озмун ҷавонони ҳунарманд аз тамоми гӯшаю кандори ноҳия ҷамъ омада ҳунару маҳорати хешро нишон доданд, зеро ҳар яке аз иштирокчиён хуб медонистанд ки ширкат кардан дар озмуни мазкур ва ҳунарнамоӣ намудан барои онҳо имконияти хубе аст. дар воқеъ ташкили ин озмун на танҳо дар дили ҷавонон балки насли калонсол низ муҳаббат ба ватану сайқал додани ҳунару малакаи хеш ва эҳёи фарҳанги бою ғании миллати тоҷикро зинда гардонидан аст, зеро ширкати хурду бузурги ноҳия бо дастовезе дар ин озмун худ гӯяндаи ҳол аст. имрӯзҳо дар сартосари кишвари азизамон бо амри пешвои муаззами миллати тоҷик озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизамон шуда гузашта истодааст. имрӯз даври ноҳиявӣ дар ноҳияи ҷайҳун шуда гузашт ки дар он 20 нафар иштирокчӣ доштем. аз 20 нафар иштирокчӣ 12 нафарашон ба даври вилоятӣ рохат гирифтанд. мо албатта кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар даври вилоятӣ ба даври ҷумҳуриявӣ рохат гирифта ҳамеша парчамбардор ва фарҳанги асили миллии тоҷикро дар арсаи ҷаҳон бардорем. ман имрӯз дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман иштирок кардам. аз жанри анъанавӣ иштирок кардам ва рохат гирифтам ба даври вилоятӣ. дар даври вилоятӣ мехоҳам болои худам кор кунам ва ба даври ҷумҳуриявӣ иштирок намоям, рохат гирам. ба гуфтаи масъулини чорабинӣ дар озмуни имрӯза асосан онҳое ширкат варзиданд ки ҳунару маҳорати баланд доранд, аммо барои истеъдоди худро муаррифӣ кардану пешкаши мардум гардонидан имконияте надоштанд. озмуни имрӯза бошад барои онҳо як шароити хуберо фароҳам овард то худро муаррифӣ карда сазовори ҷойҳои намоёну рохат ба даврҳои баъдӣ бигиранд. дар охирин рӯзи баргузории фестивал озмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбӣ парасту 2021 донишҷӯёни донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода бо намоишномае таҳти унвони ишқи парӣ рӯи саҳна нақшофарӣ карданд. аллакай ин донишҷӯён азм доранд ки аз овони донишҷӯӣ сар карда дар саҳнаҳои калони театрӣ ҳунарнамоӣ кунанду маҳорату малака ва таҷрибаи худро сайқал диҳанд. ишқи парӣ яке аз намоишномаҳои ҷолибу дидание мебошад ки дар доираи фестивал озмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбии парасту 2021 онро донишҷӯёни бахши сеюми шуъбаи актёрии донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода пешниҳоди тамошобинон намуданд. гарчанде нақшофарони ин намоишнома ҳанӯз донишҷӯянду дар ин ришта сабақ меомӯзанд, аммо тавонистанд бо як маҳорати баланд аз уҳдаи ин нақш ба хубӣ бароянд. ин намоишномаро донишҷӯёни донишкадаи санъат дар рӯзи ҳафтуми фестивал озмуни парасту дар театри давлатии ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов пешкаши аҳли толор намуданд. гумон мекунам ки ба дараҷаи аз уҳдаи бозии нақшҳояшон донишҷӯён баромаданд. аз инро мо аз
قرصک‌زنی های صمیمی بینندگان احساس کردیم و گمان میکنم که این یک جسارتی بود، نترسیده نهارسیده از در کرسی سیوم البته در نمایش کلان حجم با پورگش برآمد کردند. این اثر هر گونه مانده شده بود. من دو اثر این اثر را از این پیش دیده بودم و ما تمام با پینیش خود با طرز دیگر این روی صحنه آوردیم. намоишномаи ишқи парӣ ба қалами нависанда ва драматург тоҳири маҳмадризо тааллуқ дошта он дар таҳияи коргардон ва ба саҳнагузорандагон арбоби шоистаи санъати ҷумҳурии тоҷикистон абдулҳафиз қодиров ва мурод худобахшов рӯи саҳна оварда шуд. намоиш аз ишқи поки инсонӣ ва вафо кардан ба ваъда нақл мекунад. ба иттилои масъулин ин намоишномаро нахустин бор соли 2008 дар театри давлатии драмаи русӣ ба номи Владимир Маяковский ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Баҳудур Мералибеков ба саҳна гузошта буд. намоиши ишқи парӣ дар таҳияи чандин коргардонҳо дар чандин узмуну ҷашнвораҳои байналмилалӣ дар Украина, Беларус, Қазоқистон, Ӯзбекистон ва Россия ширкат варзида соҳиби тӯҳфа ва дипломҳои гуногун гардидааст. фестивал озмуни ҷумҳуравии театрҳои касбии парасту яке аз озмунҳои анъанавиест, ки дар 2 сол як маротиба баргузор гардида, дар он театрҳои касбии тамоми манотиқи кишвар ширкат варзида саҳнаҳои наву ҷолиби худро пешниҳоди ҳаводорони санъати театрӣ мегардонанд. фестивал озмуи ҷумҳуриявии театрҳои касбии парасту анъанавӣ буда дар 2 сол як маротиба баргузор мегардад ва дар он театрҳои касбии тамоми манотиқи кишвар ширкат менамоянд. маросими пӯшидашавии фестивал озмун бегоҳии имрӯз дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ баргузор шуд. дар маросими ҷанбасти фестивал озмун вазири фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон Зульфия Давлатзода иштирок намуда ба аҳли санъату театр барои иштироки фаъолона дар фестивали мазкур изҳори сипос намуданд. зикр гардид ки озмуни имсола бо инъикоси мавзӯъ ва образу бадеият аз солҳои қаблӣ фарқ мекард. гуфта шуд ки аҳли театри ҷумҳурӣ кӯшиш ба харҷ доданд ки дар инъикоси вазъи иҷтимоии ҷомеа ва рӯҳу маънавиёти мардум саҳм гузоранд. бо саҳнаҳои ҷолиби диққат ва бозгӯкунандаи рӯзгори мардум аҳли ҷомеаро бояд ба ин макон боз ҳам бештар ҷалб намоянд. мавриди зикр аст ки дар фестивали мазкур 11 театри касбии мамлакат намоишномаҳои худро ки тӯли 2 соли охир саҳнавӣ гардиданд ба маърази тамошобинон ва ҳакамони озмун гузоштанд. дар фестивал якзумра театрҳои касбии мамлакат бо унвонҳои фахрӣ қадрдонӣ шуданд. ҳамин тариқ театри давлатии драмавии русӣ ба номи Владимир Маяковский барои намоишномаи нидои Умари Хаём аз рӯи асари нависанда Темур Зулфиқоров дар таҳияи Баҳодур Миралибеков ҷойи якумро соҳиб шуд. ба театри мусиқӣ масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови шаҳри Бохтар барои спектакли Бежан ва Манижа ҷойи дуюм насиб гардид. ҷойи сеюмро бошад театри мусиқӣ масакавии пешшаҳри Хорӯғ барои спектакли Лаъли Бадахшон аз рӯи асари Ҷумъақудус дар таҳияи Фирдавс Қосимов сазовор гардиданд. шоҳҷоизаи озмун ин навбат насиби кормандони театри мусиқӣ масакавӣ ба номи Туҳфа Фозиловаи шаҳри Конибодон барои спектакли Садои Қув шуд. мо бисёр хурсандем ки тавонистем як коре кунем ки ба шумо писанд биёяд. این اولین شاهجایزه در تاریخ تئاتر کنیبادام است که از پرستو میگیرد. 100 سال تاریخ دارد و این شاهجایزه برای اهل تیم ایجادی تئاتر کنیبادام و برای همه هنرمندای تئاتر کنیبادام و برای هر کسی که کار و فعالیت ما را دوست دارند و ما را عزیزای دل خود می‌سازند برای همشان مبارک باد. در فرجام برای بولید روحی اشتراکچیان دستگلی موسیقی پیشنهاد گردید. дар доираи тадбирҳо бахшида ба рӯзи ҷавонон бо ибтикори шӯъбаи ҷавонон ва варзиши шаҳри Турсунзода марафони велосипедронӣ баргузор шуд. ҳамкоронамон Соҳибнур Абдурасулов ва Хуршед Алимов аз шаҳри Турсунзода гузориш медиҳанд. дар марафони велосипедронӣ тамоми сокиноне ки ихтиёр доштанд аз рӯи имконият дар ҳамоиш иштирок намуданд. ин иқдом аз ҷониби Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шудааст. ҳоло велосипедронӣ дар Тоҷикистон бештар хоси онҳоест ки дар фикри беҳбуди саломатии худ ҳастанд ва онҳо ҳам аксаран танҳо ба дасткор ё дар вақти холигии худ дучархасаворӣ мекунанд. ҳадаф рушди дучархаронӣ дар кишвар ва ҷалби таваҷҷӯҳи мардум ба он аст. имрӯз бахшида ба рӯзи ҷавонон 23 май ки
дар шаҳри Турсунзода марафони велосипедронӣ баргузор гардида истодааст. Шоҳиди он гаштем ки аз хурдсолон, калонсолон дар ин варзиш иштирок намуданд. Миннатдории худамонро мерасонем ба муҳтарам пешвои миллат, раиси шаҳри Турсунзода ки чунин мусобиқаҳо баргузор мегардад ва мо ҷавонон кӯшиши зиёд менамоем ки дар чунин мусобиқаҳо иштирок намоем ва парчами Тоҷикистонро баланд бардорем. чуноне ки мо шоҳид будем дар ин марафон, албатта аз хурд то бузург, ҳатто мо дидем ки калонсолтарин иштирокчии ин марафон 63 сол дошт ва як сабқати бисёр ҳам хуб ва диданӣ баргузор карда шуд ва дар ин марафон бояд қайд кард ки беш аз 1000 нафар иштирокчӣ бо дучархаҳои худ ва дар умум мешавад гуфт ки беш аз 2000 нафар ҷамъ омада буданд дар майдони шоҳ исмоили сомонӣ ва ҳаминро бояд тазаккур дод ки чунин чорабиниҳои варзишӣ барои таблиғи тарзи ҳаёти солим ва барои оммавигардонии варзиш дар сатҳи ҷумҳуриву шаҳр саҳми бағоят арзанда мегузорад. дар анҷоми чорабинӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ба беҳтарин варзишгарон ва иштирокчиёни фаъол диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоъоти Навид. бинандагони гиромӣ, ҳамин гуна буданд хабарҳои нашри ҷамъбастии барномаи иттилоъоти Навид. ҳамин ҷо барномамон ба анҷом мерасад, вале барномаҳои дигари телевизиони Сафина идома доранд. дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. хайр.